И дошло до того, что он впервые поднял на меня руку. кор ба ҷое расид ки ӯ аввалин бор ба ман даст бардошт. аксари занон хомӯш мемонанд. ман тасмим гирифтам садои ин занон бошам ва муфассал дар бораи он нақл кунам ки чӣ дӯзахеро пушти сар кардам. Какой ад я пережила. нақли як зани ҷавони тоҷик ки бо нашри аксу наворҳои ҳузнангез аз зиндагии худ дар инстаграм гуфтааст зери зулму ситами шавҳар қарор дошт ва борҳо лату кӯб шудааст. вай аз заноне ки озору азият мебинанд хостааст хомӯш намонанд. созмони милали муттаҳид мегӯяд тақрибан 75% занони ҷабрдида барои кӯмак муроҷиат ё садо баланд намекунанд. чаро? шарм, тарс ё шояд сабаб ин бошад ки занон намедонанд чӣ тавр ва ё ба кӣ аз ин мушкили худ бигӯянд. барои кӯмак ба онҳо дар тоҷикистон замимаи нави мобилие бо номи безуроварӣ сохта шудааст. У этого приложения есть быстрый замима занги фаврӣ дорад, яъне агар шумо ба ягон ҳолати ногувор дучор шудед, дар масъалаи хушунат метавонед занг занед. по теме насилия, вы можете сделать звонок. аз ҳукумати тоҷикистон дархост намудем, хоҳиш намудем ки қадамҳои кишвари ҳамсояи осиёи марказӣ қазоқистонро оид ба ҷиноят эътироф намудани зӯроварӣ дар оила пайравӣ намоянд. дуруд ба бинандаи азизи виждагуфтори салом хоҳар. чӣ ҳол доред? медонам ки дар мавзӯи хушунат дар расонаҳо гузоришу матлабҳои зиёде мебинеду мехонед. моҳои ахир дар инстаграм ҳам занони ҷавон бо нашри аксу навор дар ин бора садо баланд мекунанд. мавзӯъ доғ ва барои хоҳар, апа ё духтарони мову шумо бисёр муҳим аст. ин масъаларо мо имрӯз бо чеҳраҳое ба баррасӣ гирифтаем ки ҳар яке бо роҳу шеваи мухталиф бо он мубориза мебаранд. яке аз мусоҳибони имрӯзаи мо мутахассиси ҷавони соҳаи IT духтари барномасоз аст ки бо кӯмаки барномаи занони созмони милал барои пешгирӣ аз хушунат замимаи мобилии безуровариро сохтааст. ин чӣ барнома аст ва чӣ коре карда метавонад? бо ҳам дар як гузориш мебинем. олия раҳматова муаллифи замимаи безуроварӣ ин лоиҳа ва тарзи истифодаи онро муаррифӣ мекунад. ҳадаф ин аст ки занон дар ҳолатҳои зарурӣ тавонанд сари вақт аз мушкили худ афроди масъулро огаҳ кунанд ва маълумоти заруриро дар ин бора пайдо намоянд. Целью создания данного приложения является тем, что мақсад аз таҳияи замима он аст ки яку мо одамонро ба он ташвиқ кунем ки дар бораи хушунат гап зананд. ин хеле муҳим аст. ҷомеа бояд ошкор дар ин бора бигӯяд. дуввум, ҳадафи замима сари вақт пешгирӣ кардан аз хушунат аст. яъне бубинед, дар замимаи шумо тамоми маълумоти зарурӣ ҳаст. масалан дар бораи ин ки хушунат чӣ аст, шакл ва роҳҳои пешгирӣ аз зӯроварӣ ва саввум замима занги фаврӣ дорад. яъне агар шумо ба ягон ҳолати ногувор дучор шудед дар масъалаи хушунат метавонед занг занед. зимнан дар минтақа барои занг рақами махсус дорад. шумо паёмро зер мекунед ва занг меравад. вы просто кликаете на это сообщение и поступает звонок. замима омода аст ва рӯзҳои наздик дастрас мешавад. он дар доираи тарҳи барномаи занони созмони милал бо ду забон тоҷикӣ ва русӣ сохта шудааст. Приложение уже также тестировали, так что замима аллакай аз санҷиш гузаштааст. ҳамааш хуб аст. кори душвор нест. дар шакли офлайн ё бе интернет ҳам кор мекунад. яъне шумо бояд замимаро як бор боргирӣ кунед ва дар телефони шумо сабт мешавад. ё ки шумо метавонед онро боргирӣ накунед ва ба сомона ворид шуда замимаро истифода кунед. яъне роҳҳои мухталифи истифода аз замима вуҷуд дорад. есть разные виды, способы взаимодействия с этим приложением. ба бовари олия замимаи безуроварӣ ҳамчунин метавонад як майдоне барои занони ҷабру ситамдида бошад ки он ҷо дарди худро ба ҳам қисмат кунанду якҷо роҳи ҳал биҷӯянд. Таким образом, женщины могут между собой бо ин роҳ занон метавонанд инҷо ошкор гап зананд, зеро дар ҷомеаи мо мутаассифона бархе аз суҳбат дар ин мавзӯъ шарм медоранд. вақте мо ин мавзӯъро инҷо баррасӣ мекунем, занон дигар аз суҳбат дар ин мавзӯъ ва роҳҳои ҳаллаш шарм намедоранд. мо дар асри 21 зиндагӣ дорем, аммо мутаассифона ин мавзӯъ ҳамоно доғ аст. ин мушкил на танҳо дар тоҷикистон, балки дар тамоми ҷаҳон ҳаст, зеро на ҳама метавонад дар ин бора садо баланд кунад ва на ҳама медонад ки роҳи дурусти бархурд ва ҳалли мушкил кадом аст. ин масъалаи муҳим аст. аксар духтарон метарсанд. Но эта тема существует также на территории, я бы сказала, всего мира. таҳиягари замимаи безуроварӣ мегӯяд мавзӯи хушунат ва озори лафзӣ барои худи ӯ ҳам бегона нест.
Бывает, что, конечно, на улице я сталкиваюсь, когда... мавридҳое ҳаст ки дар кӯча ба ҳамин ҳолат дучор мешавам. Масалан, аз роҳ мегузарӣ ба ту ягон гапи нороҳаткунанда мезананд ё тела медиҳанд. Дар хиёбон ин ҳолат ҳамеша ҳаст, хоҳ рӯзона бошад ё хоҳ шабона. Барои ҳамин ин бисёр як мавзӯи нороҳаткунанда аст. Бояд дар ин бора ошкор гуфту шарм накард. Рассказывать, не стесняться, самое главное. муаллиф бовар дорад ки занон ба воситаи ин замима метавонанд худро аз озору азият ҳифз кунанд ва ё сари вақт пеши мушкилро бигиранд. як пажӯҳиш дар тоҷикистон маълум карда буд ки ҳар зани пурсидашуда якбор дар зиндагии хеш ба навъҳои гуногуни хушунат дучор шудааст. пурсиш соли 2019 анҷом шуд, аммо вазъ чандон тағйир наёфтааст. ҳафтаҳои ахир бархе аз занон дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз латукуби худ садо баланд мекунанд. После клятвы Кораном он снова бил меня. баъди қасам хӯрдан бо қуръон вай боз маро зад ва ман фаҳмидам ки дигар наметавонам бо ӯ зиндагӣ кунам. мо ки бо волидони ӯ зиндагӣ мекардем, ман хостам ба онҳо бигӯям ки ман меравам. ӯ ба латукуби ман сар кард. дод мезад ки ту бо ман зиндагӣ кардан намехоҳӣ. ман гуфтам аз ту метарсам. ӯ волидон ва бародарашро тела дода маро мезад. Очень не позвонили моим родителям. ин лаҳзае аз тасвири зиндагии биби Юсупова, як ҷавонзани тоҷик аст ки дар саҳифааш дар Инстаграм тасвир кардааст. вай ки дар пай озору азияти зиёд бо як фарзанд аз шавҳар ҷудо шуд, ҳоло дар Инстаграм аз зиндагии худ нақл мекунад. И он меня нашел, закрыл дверь, начал бить по голове. ӯ маро пайдо кард ва ба сару рӯям задан гирифт. хеле сахт мезад ва мегуфт гирья накун, овозат набарояд. ман аз мурдан не, аз он тарсидам ки маъюб мешавам. барои онҳо ин аҳамияте надорад. боз оиладор мешавад ва ту як умр бо ин дард зиндагӣ мекунӣ. гуфтам ба ҳама шартҳоят розӣ ҳастам, фақат ба хотире ки заданро бас кунад. Сказала, что готова на все его условия, лишь бы он сейчас прекратил все это. ӯ дар наворҳояш нақл кардааст ки як дафъа баъд аз латукуби зиёд аҳволаш бад шуд ва ӯро ба беморхона бурданду бо ҳамин ба хонаи волидайн баргашт. ҳоло бо писараш дар Русия зиндагӣ мекунад ва дар паёми худ ба духтарон навиштааст: ман хомӯш намондам, шумо ҳам хомӯш набошед. наворҳои ӯро ҳазорон нафар диданд. бархе аз занону духтарон зери он аз ҳоли бади худ қисса карданд. гурӯҳе ҳам ӯро барои ифшои зиндагии оилавӣ ва ба қавли онҳо ташвиқи духтарон ба ҷудоӣ таънаву маломат карданд. як пажӯҳиши барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар 60 кишвари дунё ки соли пеш нашр шуд нишон додааст ки 67% ба ин боваранд ки зӯроварӣ ба зан дар оила кори маъмулист, яъне латукуби занонро аз сӯи мардон сафед мекунанд. аз ҷумла зану мард дар Тоҷикистон ҳам гуфтаанд латукуби занонро ҷоиз медонанд. мақомоти тоҷик гуфта буданд аз натиҷаҳои таҳқиқот розӣ нестанд ва барои хотима додан ба хушунат барномаҳои зиёде анҷом медиҳанд. зимнан як соли ахир мавзӯи хушунат ва озору азияти занон дар кишварҳои осиёи марказӣ дохтар ва пурбаҳс шуд. дар Тоҷикистон ҳам бо ташаббуси Созмони Милали Муттаҳид чанд барномаву иқдомҳое барои пешгирӣ аз ин амал роҳандозӣ шуд. аз ҷумла чанде пеш раҳбари барномаи занони Созмони Милал дар Душанбе бо фаъолони зан ва блогерини ҷавон ин мавзӯъро матраҳ ва онҳоро ба ҳамкорӣ даъват кард. аммо чаро бо вуҷуди иқдомҳои гуногун ин мушкил ҳамоно ҷой дорад ва амалан ба зане ки зери зулму ситам қарор дорад дар Тоҷикистон чӣ кӯмаке расонида мешавад? ба ин ва чандин саволи дигар мо ба Малика Ҷурақулова, раҳбари барномаи занони Созмони Милал дар Тоҷикистон муроҷиат кардем. суҳбатро шурӯъ кардем аз оморе ки чанд моҳ пеш дафтари занони Созмони Милали Муттаҳид бо такя ба таҳқиқоти Бюрои ҳуқуқи инсон нашр кард. дар он гуфта мешавад ки дар кишвар 3/1 занон аз ҷониби шавҳарону хешовандони наздики худ зӯроварӣ мебинанд. аз Малика Ҷурақулова пурсидем ки ин кадом гурӯҳи занон аст ва бештар ба чӣ шакли зӯроварӣ рӯбарӯ мешаванд? дар аввал мехостам бигӯям ки ҳукумати Тоҷикистон бо ҳадафи коҳиши хушунати хонаводагӣ ва барои мусоидат намудани дарёфти кӯмак аз тарафи ҷабрдидагон дар соли 2013
قانون درباره پیشگیری زوروری در اویله و برنامه دولتی پیشگیری زوروری در اویله برای سالهای 2013-2023 این برنامه رو معرفی کرد. موافق قانون تاجیکستان اوید به پیشگیری زوروری در اویله 4 نمود خشونت در اویله است که آنها زوروری جسمانی، روانی، اقتصادی و شهوانی می باشند. از روی معلومات اجنسی آمار در سال 2017 31% زنان در تاجیکستان، زنانی که شوهر دارند، حداقل یک بار در ازدواج خود و 24% در طول 12 ماه اخیر به خشونت روانی، جسمانی و یا شهوانی دچار شدند. زوروری جسمانی این یک نمود معمولترین زوروری نسبت به همسر است که بعد از آن زوروری روانی است. در اینجا قید کردن لازم است که حصه زنانی که از جانب زوروری خانوادگی اذیت میکشند بیشتر در ختلان هستند، یعنی آنها 43% و بعدا در ولایت مختار کوهستان بدخشان 28%، ناحیه‌های تابع مرکز 26% و سوخت 25% و در آخر در دوشنبه این 16% قرار دارند. در حالی که معمولترین صادر کنندگان زوروری خانوادگی این شوهران یا همسران می باشند، ولی بعضی زنان اظهار نمودند که آنها از جانب خوشدامنهای خود و دیگر اعضایان عائله هم به زوروری دچار شدند. این عادتا میفهمید در شکل تحقیر است یا جدایی از دوستان، از عائله، نظارت رفتار و غیره می باشد. سوال شما درباره جبردیدگان کدام گروهی زنان می باشند؟ راستی گپ به جواب دادن این سوال کمی اذیت میکشم، برای آنکه خشونت عائلوی می تواند در هر یک عائله روی دهد، نوابسته به آن زن معلومات عالی دارد یا نه، با کار تعلیم است یا نه، از جهت مالیوی استوار است یا نه. برای همین گفتنیم که جبردیدگان از گروه گوناگون هستند و آنها اگر کمک جویند در اساس وضعیت و شرایط امروزهشان کمک می‌جویند. تا کجا این گروه زنان به مقامات و مسئولین شکایت میبرند و این مراجعت‌ها نتیجه میدهند؟ اکثر زنان جبردیده که به زوروری از طرف همسر دچار میگردند، تقریبا ممکن که 75% آنها برای کمک مراجعت نمی کنند، یعنی 75% زنان جبردیده برای کمک مراجعت نمی کنند و با کسی نمی گویند. تنها 15% آنها ممکن که با یگان کس درباره همین زوروری که با زوروری روبرو شده است ممکن که نقل کند، یعنی او ممکن یک دوگانه‌اش است یا یک خویشاوندش است یا اینکه همسایه‌اش است و تنها 10% با کمک مراجعت میکند. مناسبت و فشار جامعه زنان را از مراجعت نمودن کمک باز می‌دارد. در سال 2017 بیش از 60% زنان از 15 تا 49 ساله باور داشتند که شوهر میتواند برای لطوکوب زنش سفید کرده شود، مثلا اگر زنش با او جنجال کند. باور میکنید؟ علاوه بر این اکثر آدمان زوروری خانوادگی را همچون مسئله خصوصی میحسابند و فکر میکنند که شخصان بیگانه نباید دخالت کنند، یعنی چیزی که در اونجا میشود در درون عائله این بین زن و شوهر است. زنها با مقامات حفظ حقوق مراجعت نمی کنند، خودداری می کنند، زیرا آنها عادتا از جهت مالیوی از شوهر خود وابسته‌اند و در صورت جدا شدن نمی توانند خود را تامین کنند. و مهم است در اینجا قید کردن که همه وقت درباره آنها، بسیار وقت درباره همین همسایه ها چی میگویند، خویش و اقربا چی میگویند، در فکر همین یک مسئله دیگر هستند. سوال دیگر از ملیکه جورقولووا این بود که دفتر زنان سازمان ملل متحد عملاً برای رفع خشونت علیه زنان چه کارهایی انجام میدهد یا چه کمک ها میرساند؟
маъракаҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронем оид ба зӯроварии гендерӣ, оид ба хушунати гендерӣ, ба хушунати оилавӣ дар сатҳи миллӣ мегузаронем. мо сохтори Созмони Милали Муттаҳид ҳастем ки оид ба баробарии гендерӣ ва тавонмандсозии занон. мо барномаҳо ва лоиҳаҳое ки ба барҳам додани зӯроварӣ нисбат ба занону духтарон равона карда шуданд амалӣ мегардонем. ба наздикӣ масалан мо бо муваффақият як лоиҳаи оид ба муқовимат ва вокуниш ба зӯроварии гендерӣ ки аз ҷониби ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико маблағгузорӣ шуда буд анҷом додем. мо ба созмонҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва паноҳгоҳҳо барои ҷабрдидагони хушунати оилавӣ дастгирии техникӣ расонидем. мо ҳамчунин бо Кумитаи занон ва оила бисёр зич кору фаъолият дорем ва ба онҳо ба наздикӣ бо таҷҳизот кӯмак расондем. дар ин ҷо қайд кардан лозим аст ки яке аз тавсияҳои СИДО ин Кумитаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба барҳам додани ҳама шаклҳои табъиз нисбати занон, яке аз тавсияҳои СИДО ин дастгирии паноҳгоҳҳои давлатӣ ва паноҳгоҳҳое ки аз тарафи ташкилотҳои ғайридавлатӣ маблағгузорӣ карда мешаванд яке аз тавсияҳош мебошад. мо дар СММ занон як чорабинии бузургеро дар моҳи март доир намудем ки мақсади ин чорабинӣ ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҳамаи шарикони рушд ба кӯмак намудани паноҳгоҳҳо барои ҷабрдидагони хушунати гендерӣ буд. дар Тоҷикистон барои аҳолии 10 миллион нафар ҳамагӣ 5 паноҳгоҳ аст. мефаҳмед? ҳамагӣ 5 паноҳгоҳ ки аҳолии Тоҷикистон ҳозир 10 миллион аст ки ин тамоман барои ин нафар аҳолӣ кифоя нест. моҳи август мо барои бо муваффақият анҷом додани лоиҳаи худ як чорабинии калон доир кардем ки дар он мо дар бораи ҷиноӣ гардонидани зӯроварӣ дар оиларо тарғиб намудем, яъне ба забони русия агар мо гӯем криминализатсия домашнего насилия мегӯянд ва аз ҳукумати Тоҷикистон дархост намудем, хоҳиш намудем ки қадамҳои кишвари ҳамсояи Осиёи Марказӣ Қазоқистонро оид ба ҷиноят эътироф намудани зӯроварӣ дар оила пайравӣ намоянд. ин ҳам яке аз тавсияҳои Кумитаи СИДО мебошад ки ба ҳукумати Тоҷикистон дода шуд. аз мусоҳибамон пурсидем ки барои аз байн бурдани ин мушкил ё падида бояд чӣ кор кард? дар сатҳи ҳукумат чӣ иқдомҳое бояд роҳандозӣ шавад? фикр мекунам ки ҳар як инсоне ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад каме ба фикрам тафаккури худро бояд каме дигар кунем. мо бояд бо стереотипҳои зараровари иҷтимоӣ, яъне ҳамон қолабҳое ки сабаби зӯроварии гендерӣ мебошанд мубориза барем. ҳамон қолабҳои гендерие ки дар ҷамъияти мо вуҷуд доранд ва ҳам барои занон ва ҳам барои мардон, ҳам барои духтарон ва ҳам барои ҷавонон, писарон зарароваранд ва мефаҳмед бояд мо бо онҳо мубориза барем. дар сатҳи ҳукумат бояд фаъолона ин корро пеш барем, алал хусус чорабиниҳои фаҳмондадиҳӣ зиёдтар шаванд, на танҳо дар шаҳрҳои калони ҷумҳурӣ ба мисли Душанбе ё ин ки Хуҷанд, балки дар деҳаҳо ва ноҳияҳо. бо ҳама бояд кор кунем ва ба ҳама бояд фаҳмонем ки он стереотип, он қолабҳое ки дар ҷамъияти мо вуҷуд доранд онҳо барои беҳбудии мо нестанд, онҳо барои мо хуб нестанд, онҳо мисол ҳамин барои тараққӣ, барои рушди ҷомеаи мо бисёр як проблемаи муҳим мебошанд ва мо бояд бо онҳо мубориза барем. ҷазое ки барои латукуб ё хушунати зан дар хонавода ба мардум пешбинӣ мешавад, то куҷо метавонад роҳҳалли мушкил бошад? дар мисоли як блогери шинохта бигирем, агар масалан вақте дар саҳфааш хабар дод ки шавҳараш ӯро озору азият медиҳад, мардро барои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ 7 рӯз боздошт ва озод карданд. дар ин ҷо рости гап аввалан мо бояд дар бораи кадом масъала ҳарф занем. чӣ хеле ки ман ҳозир аллакай гуфта баромадам дар бораи криминализатсия, яъне ба забони русия агар ин криминализатсия домашнего насилия бошад, ин бояд зӯроварӣ дар оиларо мо криминализатсия кунем, яъне ин ба ҳайси ҷиноят шинохта шавад. ҳозир ин ҷазои маъмурӣ ба ҳисоб меравад. барои ҳамин шавҳари ҳамон духтари блогер, духтаре ки шумо ҳозир гуфта баромадед, ба мисли як мисол овардед, он шавҳари он касро
تنها 7 روز بازداشت نمودند و پس از آن آزاد کردند. یعنی همین کریمینالیزاسیا یک مسئله مهم می باشد که ما باید از حکومت خودمون خواهش کنیم که همین جنا رو، همین زوراوری اویلوی رو با مثل جنایت شناسد. با زنانی که در اویلا و یا جامعه زوراوری میشوند چی مشورت میدید شما؟ من میخواستم از آنها اول خواهش کنم که کمک بجویند. برای آنکه چهلی که گفته برآمدیم 10% زنان، اگر ما مثال با همون آمار اجنسی آمار درباره همون آمار گپ زنیم، تنها 10% زنان جبر دیده کمک خواهش میکنند. یعنی این با اون نگاه نکرده که این کمکی روانی است یا حقوقی است. من میفهمم که بیشتری آنها از فشار جامعه و سبب‌های اقتصادی که از همسران خود وابسته‌اند از طرف اقتصادی با کمک مراجعت نمی‌کنند و حتی در هراسند. آنها باید با مقامات حفظ حقوق یا تشکیلات‌های گوناگونی که دستگیری روانی و حقوقی می‌رسانند مراجعت نمایند. بعضی پناهگاه‌ها برای جبردیدگان خشونت اویلوی و اهل اویله آنها کمک روانی و حقوقی و ریابیلیتاسیا می‌گذارانند. از آنها خواهش میکنم که درباره کمیته زنان و اویله و کدام تشکیلات هایی که در نزدیکی آنها هستند و وجود دارند و کمک میرسانند به چنین زنایی که جبر دیده هستند، درباره آنها کمی معلومات یا اخبارات پیدا کنند تا اینکه خدا نگه دارد اگر مثلا با زوراوری اگر گرفتار شوند با همون مقامات ها از آن مقامات ها کمک پرسند، کمک جویند. تشکر از ملیکا جورقولووا، رهبری برنامه زنان سازمان ملل متحد که حاضر شدند به سوالهای ما پاسخ بگویند. بیننده عزیز، امیدوارم این صحبت و مشورت را با دقت شنیدید و با منفعت استفاده خواهید برد. من دیگر چیزی علاوه نمی کنم چون هم آمار و هم نکته های مهم دیگر این موضوع در این صحبت صدا داد. فقط با آرزوی آنکه سر و روی یگان زن، خواهر، مادر در دنیا داغ کبود و سیاهی یا آثار لط و کوب را نبیند و اگر رنگ هم در روی زن دیده شود آن فقط به خاطر زیبا بودن یا آرایش معمولی زنانه باشد. و بس برنامه سلام خواهر را به پایان میبریم. تا دیدار در برنامه‌های دیگر.